Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд соат пеш роҳбари UFC Дана Вайт якчанд анонсҳои муҳорибаҳоро расман эълон кард ва дар ин навор мо ҳамаи ин анонсҳоро пешкаши шумо мекунем ва боз оиди дигар хабарҳо гап мезанем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем. На граница гаштем бачаҳо хати. Иншааллоҳ ина таға ирӯз 2025 01 11 рӯза ирӯз 11 рӯза ина бародар мо документ надошт. Ҳама каса ина бародаро документ набуд. Чихе гузаштем бачаҳо? Созая? Таға чихе рафт омадӣ? Иншааллоҳ ҳама созая. Иншааллоҳ ина гаштесем. Доха. Гап нест. Дана Вайт расман хабар дод ки чемпиони вазни ним сабук UFC Илия Топурия камарбанди чемпионии худро озод карда ба вазни сабук баромад ва акнун барои камарбанди вазни ним сабук Александр Волкановский зидди Диего Лопес меҷанганд. Муҳорибаи онҳо рӯзи 13 апрел дар турнири UFC 314 мегузарад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. Дуюм муҳорибаи асосии турнири UFC 314 бошад муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни 7-ум рақами рейтинг Майкл Чендлер ва 12-ум рақами рейтинг Педи Пимблед мешавад. Ана сеюм муҳорибаи асосии турнир бошад муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук байни 5-ум рақами рейтинг Яир Родригес ва чемпиони пешинаи Беллатор дар ду вазн Патрисио Питбул Ферейра хоҳад шуд. Оиди Топурия бошад, пас Дана Вайт гуфт ки дар вазни сабук барои ӯ муҳориба ташкил карда истодаанд ва ҳамин ки ҳамаи кор ҳал шавад муҳорибаи ӯро дар вазни сабук расман эълон мекунанд. Ана журналисти машҳур Ариел Хилвани бошад хабар дод ки муҳорибаи Илия Топурия зидди Ислам Махачев барои камарбанди вазни сабук тобистонии моҳои июн баргузор гардида метавонад. Боз дӯстон, Дана Вайт хабар дод ки Шавқат Раҳмонов осеб гирифт ва акнун муҳорибаи унвонӣ дар вазни нимёна байни чемпион Билол Муҳаммад ва чорум рақами рейтинг Ҷек Дела Маддалена мешавад ва муҳорибаи онҳо рӯзи 11 май дар турнири UFC 315 баргузор гардида муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. Ана ҳамин анонсҳоро Дана Вайт расман эълон кард дӯстон. Акнун интизор мешавем ва мебинем ки рақиби аввалини Илия Топурия дар вазни сабук кӣ мешавад. Чӣ гуна ки дар боло қайд кардем аз рӯи суханони Ариел Хилвани, рақиби Топурия бояд ки Ислам Махачев шавад. Лекин худи UFC ҳоло дар ин бора ягон чиз гуфтагӣ нестанд. Баъзе мутахассисони дигар бошад мегӯянд ки рақиби Топурия порие шуда метавонад. Барои ҳамин дӯстон интизори хабарҳои нав мешавем. Шумо бошад ҳатман дар YouTube канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед то ин ки аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони MMA якум шуда бохабар бошед. Ана худи Топурия бошад чанд рӯз пеш эълон карда гуфт ки Ислам Махачев аз ӯ метарсад. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. ӯ метарсад. Албатта ки ӯ аз ман метарсад. ӯ мегӯяд ки ин муҳориба барои ӯ муҳорибаи осон аст то вақте ки номи худро дар шартнома набинад. Мо ҳамаамон медонем ки агар ин муҳорибаи осон мебуд, агар ки ман майдаҳак мебудум чӣ гуна ки ӯ мегӯяд, пас ӯ аллакай бо ман меҷангид. Ҳаст сабабе ки ӯ ин муҳорибаро намехоҳад ва ман ӯро мефаҳмум. Барои ҳамин ҳамааш хуб аст. Шояд ки Ҳабиб ӯро аз ин муҳориба эҳтиёт карда истодааст ва Ҳабиб маслиҳатҳои бад намедиҳад. Дар ҳама ҳолат ман дар вазни сабук меҷангум ва ба ман номи Ислам дар кор нест, чунки ӯ ягон чизи махсус надорад. Агар ки ӯ дар вазни сабук истад ва бо ман ҷангад, пас ин муҳорибаи шавқувват барои мухлисон мешавад. Лекин агар ки не, пас мо ояндаи худро худамон месозем, гуфтааст Топурия. Ва дӯстон, ин суханҳои Топурия ба чемпиони пешинаи UFC Майкл Биспинг писанд наомад ва ӯ чунин суханҳо гуфт. Илия Топурия сафсатаҳои бисёр мегӯяд ва ин чиз маҳз чизе ҳаст ки бояд кард агар ки соҳиби муҳорибаи унвонӣ шудан хоҳӣ. Ҳақиқат дар он аст ки Ислам аз ягон кас наметарсад. Албатта ки ӯ наметарсад. Ин шахс чемпиони олиҷаноб ва ҷангори бузург аст. Ӯ камарбандро 4 маротиба ҳимоя кард, аз ҳама зиёд дар таърихи вазни сабуки UFC ва ӯ ҳамаи малакаҳоро ба пуррагӣ дорад, гуфтааст Биспинг. Дӯстон, шахсан худи ман фикр мекунам ки ин муҳориба барои Ислам тамоман дар кор нест. Ба Ислам муҳориба дар вазни 77 килограмм дар кор аст ва ӯ бояд ки натиҷаи муҳорибаи Билол Муҳаммад ва Ҷек Дела Маддаленаро интизор шавад. Ба фикри худи шумо чӣ дӯстон? Метавонед фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.